боз омадан зирафтани хуршед дур нест, гар зиндагист дида ба дидор мерасад. Бубинед. Салом алейкум. мо ҳайати гурӯҳи эҷодӣ ҳоло қарор дорем дар рафти филми Моиндар. Медонед беҳад сахт аст. лаҳзаҳои сахттарини зиндагиро фаро мегирад. зеро дар инҷо актёр актрисаҳои ҷиддӣ нақш мебозанд. аз он ҷумла Туфанисо. чӣ гуфтанӣ ҳасти модари азиз? салому дуруди худро ба мардуми кули сарбаланди тоҷикистон мерасонам. инчунин ба мухлисони худам гуфтанӣ ҳастам ки интизор шавед. рӯзҳои наздик мо ба шумо роликҳои тарбиявӣ, филмҳои хубро пешниҳод мегардонем. мехоҳем каме ҳам ки бошад таби шумо болида бошад. зинда бошеду сарбаланд бошед. ва дар нақши анҳамо моиндар дод айда сад моиндар мебарим то лаби дар азобам ди ҳар шому саҳар моиндар фақат ба пешу бабар аз дасти ту моиндар. хуб Бадриддин чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? хулас ман аввалан хайр мекунам ки ҳамин нафарое ки тамошо мекунед ҳамин чизои мақсад ҳамин чанд қадаре ки ҳамин шумо дар он таъсир мерасонад. мақсад ӯ филма дашном хеле чизо бояд накунед шумо. ҳамон ҳамон кӯшиш мекунем ки чанд қадар ки ҳамон мақсад хеле ҷиддитар шавад. шумо ҳамон қадар хеле ҳолат метед хайр ки ӯ ҳеҷ гап надора. мо аҳамият ҳам наметем ӯ чизора. хулас фақат шумо дастгирӣ кунед. яъне бедастгирӣ ҳеҷ ҳастем. ана ин Симанча ҳастай, ана ин Умарҷон ҳастай, ана ин Лоиқҷон ҳастай ки ана ҳамон нақши фарзанде ки Моиндар ба гирифтор мешавад ва модараш гӯё аз дунё рафтааст бозӣ мекунад. дастгирӣ мекунем ҳама каса. бовар кунед ману ту мо нашавем танҳоем. худо нигаҳбон.